салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем, ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бори дига хоҳиш мекунем, ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. мошини фурӯши мо бародаро грузовой ҳастай. солаш 86 сол. 7 баллони нав дорад бародаро. қарор дорад дар ноҳияи 5 ҷамоати нури ваҳдат. мошин састанаш 100% бародаро. нахадо ҳамаш кор мекуна, фақат мегирӣ мақсад ки кор мекунӣ. наша бародаро 50 000 сомон мега. харидори аниқ боша бо савдо мешава. касони харидор ҳастед, барои маълумоти пурратарро ба даст овардан рақами рӯи экранда занг занед, маълумоти аниқтара аз соҳиби мошин дастрас кунед ва дастгирӣ фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон. дигар мошини мо бародаро Hyundai Staring ҳастанд, ки камтар дар присидаги буданд. солаш 99 сол. сӯзишвориш дизел, кузов универсалӣ, коробкаш механик, ҳолати хуб. мошин бародаро моториш дизелай простой. састаниш 100%, нахадо ҳамаш 100% кор мекунад. баллонош хубанд. рамош мега соза, ягон пусидагӣ варид кардагӣ надорад. мошин нахадоя бародар, фақат мешгирӣ ҳай мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нақша 37 мега бо савдо мешавад. бародарои харидор бошед, метавонед ки рақами рӯи экранда муроҷиат кунед. касоне ки мошин, хона, замин дошта бошед, дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. эълони дигари мо бародаро хонаи фурӯшӣ ҳастай. хона қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. 9 дар хона ҳастай, 7 сотиқ замин. хона об свет дорад. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. веранд, 2 ҳаммом, кухни, ошхона, оғил. ба ҳамаш бародаро ба ҳама чизи чораш фурӯхта мешавад. чизе ки дар хона дорад фурӯхта мешавад. хонаҳо чӣ хеле ки мебинед, ремонт ҳамаш 100%. қоидави мерай зиндагӣ мекунед. чӣ хеле гуфтем, қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. наша бародаро 700 000 сомон мега. харидори аниқ боша бо муомила дорад. касони харидор ҳастед, барои маълумоти иловагиро ба даст овардан рақами рӯи экранда муроҷиат кунед. мошини дигари мо ВАЗ 2107 ҳастанд, ки бародарон бисёртар присидаги буданд. солаш 99 сол. сӯзишвориш газу бензин, кузов седан, объём 1.6, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. соҳиби мошин мега бародарон, мошин састаниш 100%, нахадо ҷошта заводӣ мешавад. солаш насун дар коре фурӯхта мешавад. қарор дорад дар Исфара бародаро. наша 12 мега бо камтар муомила доштай. касони харидор бошед, марҳамат рақами рӯи экранда занг занед. бародароне ки карван присидаги будед, марҳамат. солаш 98 сол. сӯзишвориш газ бензин, кузов универсал, объём 1.6, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. бародарон мошин састаниш мега 100%. ҳуҷҷат дорад. матоъ коробка ходовой сос. сабаби фурӯхтан солаш насум дар кор шидай. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. наша 52 500 мега бо камтар муомила дорад. бародароне ки харидор ҳастед, метавонед ки рақами рӯи экранда занг занед.
ва дастгири моро фаромӯш накунед. Бародаро ҳатман обуна шавед ва чӣ хеле мошине ки дар кор бошад комментар нависед. Дар видеои оянда ҳатман пешкаштон мегардонем. Бародаро Nexia арзон пурсидагӣ буда, якта ёфтагем, солаш 98 сол. Сӯзишвориш газ бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолати хуб. Мошин состоянияш хубе бародаро. Мотор, коробка ходовиш соза, нав моторка рагай. i0 бародаро, блок, головка ҳамаш Opel будай. Состоянияи мошин на ходу ҳамаш 100% кор мекунад. Танҳо ҳуҷҷатҳои солонаш бичидагианд. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе, наша 11500 мегӯяд. Касоне хайдор бошед, марҳамат, рақамҳои рӯйкунанда муроҷиат кунед. ин буд якчанда мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шумо роҳои мошин, хона, замин, квартира чизе бори фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Ва бародарои каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. Раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгири ҳар як шумо миннатдор ҳастем. Дастгири шумо пешраи мо аст. Хайр то наворҳои оянда.